оё агар шахси ҷунуб шахсеро мегӯянд ки бо зани худ ҳамбистар шудааст, аммо то ҳол ғусл яъне обозӣ накардааст, дар моҳи рамазон яъне рӯзадор баъд аз саҳархӯрӣ ғусл кунад, рӯзааш дуруст мешавад ё на? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, ҷавоби ин суол равшан дар ҳадисҳои саҳеҳ омадааст ки аз модари муъминон Оиша бинти Абу Бакр ва Умми Салама радияллоҳу анҳа ривоят шудааст ки онҳо гуфтанд, расули худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам баъзан субҳро дар ҳолати ҷунуб дарёфт мекарданд. дар ҳоле ки аз ҳамбистарӣ бо ҳамсари худ буданд, баъд аз субҳ ғусл мекарданд ва рӯза мегирифтанд. ин ҳадис дар китоби муътабари ҳадис омадааст. Саҳеҳ ал-Бухорӣ ҳадиси 1926 ва Саҳеҳ Муслим ҳадиси 1109. ин ҳадис далели равшан аст ки агар инсон шаб бо ҳамсараш бошад ва вақти азони бомдод дарояд, дар ҳоле ки ҳанӯз ғусл накардааст, рӯзааш дуруст мешавад. аммо бояд як чизро донем ки ғусл барои дуруст шудани рӯза шарт нест, вале барои хондани намоз шарт аст. яъне инсон метавонад баъд аз азони бомдод ғусл кунад, аммо бояд кӯшиш кунад ки ғуслро зудтар анҷом диҳад то намози бомдодро сари вақт адо кунад. инчунин уламо гуфтанд, агар касе қасдан ғуслро дер кунад ва намозро аз даст диҳад, ин гуноҳ аст, аммо рӯзааш ҳанӯз ҳам дуруст мешавад. пас хулоса чунин аст ки агар инсон баъд аз субҳхӯрӣ ё баъд аз азони бомдод ғусл кунад, рӯзааш ботил намешавад, зеро ин амал дар суннати расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам собит шудааст. худованд рӯзаҳои ҳамаи моро қабул кунад, моро аз гуноҳҳо пок гардонад ва моро дар моҳи мубораки рамазон аз ҷумлаи бандагони солеҳ қарор диҳад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.